салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо ана ҳамон торти динангинаро ана ҳамин хел туҳфа карда тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин туҳфа ба мо лозим аст лента, гулҳо ва коробка. Дар аввал мо ҳамон торти нотамомамонро мегирем, тамом мекунем. Ана ҳамин хел ман гирдҳояшро аз ҳамон оранҷеви боз истифода бурдам. Ана ҳамин хел муҳрачаҳо мондаму ороиш додам ва гулҳое ки гуфта будам мемонам, ин гулҳоро худам тайёр намекунам. Ин гулҳоро ҳам хеле тайёрша мехарам. Дар видеои оянда мехоҳам торт тайёр кунам ва мехоҳам худам гул тайёр карда монам дар торт. на ҳамин хел гулҳоро мечинем хушрӯ карда бо хоҳишу табъи дили худ. раҳмат дӯстони азиз, ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хуб менависед. раҳмат барои ҳама гапҳои хубатон, барои дастгириҳоятон. ана ҳамин хел тайёр шуд. мехоҳем акнун маҳкам кунемаш бо коробка. ҳастан ҳамин хел коробкаҳои махсус, ки барои упаковочни торт баландаш аст, ҳамин хел камтар пасттараш аст. ҳамин хел маҳкам кардам ва дар ин ҷо аз лента истифода бурдем. ҳамин хел мехоҳам дар ин ҷо банти бибандам. ҳамин хел хушрӯ карда ҳатман ҳамин хел туҳфа тайёр кунед барои дӯстон. шод мешавад. хайр дӯстони азиз, то видеои оянда.